як мушкили ҷиддии зиндагӣ сабаб шуд ки ҳамин бизнеси тайёр ма дар фурӯш монам. кадом нафароеда ки гатови бизнес лозим боша, қуртобхонаи исмоил тоҷик дар шаҳри душанбе калсавои 32 микрорайон тарафи маяковский то хурдан ҷои ман буд. бисёриё медонанд, бисёриё надонанд. агар ин адресҳоро як бори дига гуфтам, ҳамин бизнеса фурӯшда мондагиам. бародарои азиз, дар ҳамин ҷа чизе ки мебинен, ҳамин чизоро ман расход кардагиам дар ҳамин ҷа. мақсад як нархи умумӣ қатъи договор мекунем. ҷои бад нест бародаро, ҷош ҷои хубай. клиентам алҳамдулиллоҳ нормальная, вале як мушкили ҳамихе серьёзное шудагие ки бояд фурӯшум ва бояд ман ҳамин ҷа бурам ва бояд равам. мақсад ҳамун корма ҳал кунам, ҳамун мушкили ма ҳал кунам ва барои ҳал кардани ҳамун мушкили ман да пул дар кор шудагие. пул ҳамин чизоро ба ҳамун хотир фурӯхтаем ки пул қатъи гардонам ва ҳамун корма ҳал кунам. атак бисёриётон медонем ки ман дар ин ҷа мисол чизе ки дидем дар видеои пули камакак нест, пули хушрӯ гуфтиу гапо хушрӯ расход кардагим, вале 50% ҳамун нархи расход кардагиёма ҳисоб кардаистам. кадом нафароеда ки дар кор боша, адресҳо дар рӯи экран. инми дарахт парахте ки дар ин ҷа дидесед, ҳамин дарахтҳоро фурӯшиай. мисол донаки ягон тат гирифтани бошад ё ки оптум ягон тат гирифтани бошад, ин ҷа нишофаи дарахтҳоро мақсад инминорам ҳамаша мефурӯшум. шуморо метонем барои ҳамин дарахт парахту барои ҳамин чизо дар ҳамин рақамҳои рӯи экран бидагӣ занг занед. алло нигаҳбонтон. ҳар чизе ки дар ҳамин видео диден, ай пасуда, ай қошиқ сар кардагӣ ба косаву пиёлаву чойнику самовару халаденику, аю мақсад ина дарахт аст, айдаҷа курпачаву болишту молишту, чизе ки дар ҳамин видео диден ё ки чизеро ки бо дар видео нишон додагӣ нестем, мебиёен ай пеш мебинем. ҳамаи ҳамина нархи 50% худаш ҳисоб мекунам. бародарои азиз, ҳамин расходе ки ман дар ҳамин ҷа кардагим нархи 50% даже ҳисоб мекунам. ман як мушкили бениҳоят серьёзна ҷиддие дорам ки бояд ҳамун мушкилиро ҳал кунам. пеши ягон кас қарзпурсӣ наравам, ягон кас пул напурсам гуфта ҳамин чизи худма дар фурӯш мондам, штоби ҳамин корма ҳал кунам. хай бо саломатӣ боша, иншоалло ягон вақт мешава бо мисол ҳал меша, коромона ҳал кунем, бо иншоалло ягон вақт ягон ҷои дига да бо мекушоем, ягон қуртобхона, ягон корхонаи дига бо иншоалло аки зиндагӣ идома дора. фақат ҳамин ҳозиха як чиқрие да ҳастем, гуфтиу гапо ки бояд ҳамин ҷа буроем ва барои ҳаҷа буромадан пул дар кора, бе пул намешава ин кора ҳал кара ва барои пул пайдо кардан ман хулоса да омадам ки ҳамин корхонама, ҳамин чизома ҳамаша фурӯшумо, ҳамин корма ҳал кунам. ҳамин помишени бародарои азиз аренда, вале ҳамин чизе ки дар дарунаш ҳаста, ин чизи мана расход кардагиёи мо ай гӯем. кадом нафарое ки гирифтанӣ бошану бизнес карданӣ бошану мисол дар соҳаи ҳамин
кафеу қуртобхонаву ҳамин чиз агар опу дошта бошанд беҳад ҷойи хубай. Кленчам алҳамдулиллоҳ хубай. Дар пеши масҷиди ҷумъахонаи ана боз таянкарам дора бародарои азиз. Дар пуштиш мисол як ҷои таянкаи калоне ҳастай ки мошинта мебиёд метавонӣ биёри як мо ду мо дар ҳамин ҷамони беста. Ҳама тарафа хубай, шароитош созай. Фақат ман мушкилӣ беҳад ҷиддӣ дорам ки пул дар кораи манда пул ясман боша ҳозир манда пули калон дар ҳисоб мешава ҳамо ба ҳамин хотир фурӯхтестам штоби ҳамон мушкилима ҳал кунам. Ана пеши ягон кас гардани каҷ накунам, ягон каса ягон пул напурсиму қарз напурсим, ҳамин чизи худма дар фурӯш монам, ҳамон корма ҳал кунам. Хай бо саломатӣ боша, иншоалло меша ягон вақти дига бо мекушоем ягон дига. Ба ҳамин хотир кадом нафарое ки хариданӣ бошаин ҳамин бизнеса, ман метавонам шумо дар мақсад 2 моҳ қати тақсим кунам. Метавонам мақсад амина сол як бора ҳама пули амина наметиҳед барои шумо осонӣ биёрам 2 моҳ. Хай бо договор мекунем, бо суҳбат мекунем, бо мақсад якит ҳама и гапа дар видео гуфта намеша. Ба ҳамин хотир рақамҳои дар рӯи экран мондагӣ рақамҳои телефони дастии хидмай, мақсад ҳамин рақамҳои телефон да метавонед занг занед, суҳбат кунем оиди харидани ҳамин корхона. алони габонтон бародарои азиз, ин аппарати мороженик, ин фрезере ки дар ҳамин ҷа ҳаст, ҳамин фрезерам на панав харидагиам. ай магазин 12,500 харидам ша, 1 моҳ шуд истифода бурдаистамаш. ин минам фурӯши ай кадометонда ки дар кор боша ҳамин чизи хидмай бародарои азиз 100% кор мекуна ба гарантияш қати 1 сол гарантия дора. бо мақсад кадометонда ки лозим боша метавонед занг зане шуморо. Адресои қуртобхонаи мо бародарои азиз дар шаҳри Душанбе, гардиши 32 микрорайон. Ина вақти сиёнкада пул оварам. ина бин меги алейкаи пеши кинотеатри опера балет боша. салому алейкум мардум. инҷа қуртобхонаи Исмоили тоҷикай, дар қуртобхонаи Исмоил дар гардиши Маяковский. иними дарахтакое ки дар ин инҷа дидесен, дар ин площадкаи мо мондагӣ, иними гулои ороишие ки дар ин инҷа ҳастай, ҳамиам ино фурӯшиам бародарои азиз. кадометонда ки иним хеле намуди гуло лозим боша, иними дарахтои ороишӣ, ина палма лозим бошаву мақсад ина арчои, ини хеле арчои ороишӣ барои рӯи ҳавлиётону дачаотону гуфтигӯ гапо лавои раҳу даҳанои дарвозаотон агар лозим боша, метавонен ба ҳамин адреси мо омада харид кунен, ё ин ки дар рақамҳои ватсапи дар рӯи экран будагии мо занг занен, метавонен харидорӣ кунен. айними дарахтакҳои зебо ба нархи бениҳоят арзон мефурӯшумшон. кадоме дар лозим боша ҳадаҳа кунем бародаро ки ана срочно пул дар кор шудагай бояд фурӯшум ҳамаша. нархи арзон қати иншаалло ҳамаша савдо да мемонем. ина индиски сирена аллакай гул кардай, ба гула расидай, гул да дуромадай гужа. мақсад ина бода иҷа ини хеле засбина чанаму дарахтако ина лаврови лист меган, лаврови лист. Друзья.